ин боғпарвари тоҷик ҳар кило себи худро ба таври як лухт бо арзиши 2.5 сомонӣ фурӯхтааст. ӯ мегӯяд дар бозорҳо миёнравҳо ё тоҷирон себеро ки бо нархи арзон аз онҳо дастрас мекунанд, хурду бузургашро аз ҳам ҷудо намуда дар алоҳидагӣ бо арзиши гарон ба савдо мегузоранд. бозорои мода рости гап севи ката-катаи калони самаринка дорем ва ёра мо ҳозир дар ҳамин раҳ ҳамин рости гап сатилчаша 20 сомон додестем. А эта бигиёян оптон бигиран вайкна 2.5 сими обши ҳамаша метиҳем. Калону майдаша мо нигоҳ намекунем. Калону майдаша як-ягора метиҳемшун мераванд. дар хоҷагии деҳқонии Қурбонмурод 2006 дар тақрибан 30 километрии Душанбе парвариши меваҳои гуногун аз қабили себу, ноку шафтолу ва гелос ба роҳ монда шудааст. бархе боғпарварон гуфтанд, дар ҳудуди хоҷагии деҳқонӣ маҳсулоташонро мефурӯшанд, зеро то ба бозор бурдану тиҷорат дар дохили бозор барояшон чандон осон нест. мебари оптон ҳамин нафроварда дастат мегиранд ва нархи арзон мегиранд. мо дар инҷа хубае ки мо мечинем айбоғи худмон мечинем, мебарем, як чи даболош мемонем, мезанемиш мерава. Дар як рӯз 100 кас, 200 кас мешаванд. мебиёянд, мегиранд, мераванд. ба нақли боғпарварон, сардиҳои зимистони гузашта ҳосили ангуру анору лимуро кам намудааст, вале нархи меваҳое ба мисли себу, ноку хурмо ҳарчанд ҳосили хуб доданд, гарон аст. чанде аз боғпарварон таъкид намуданд ки мева аз сари замин то ба бозор аз чанд даст мегузарад ва ҳар яке болои он нарх мегузорад. дар бозорҳои Душанбе 1 кило себ бо арзиши аз 10 то 35 сомонӣ, ангур 15 то 40 сомонӣ, нок 25-30 ва хурмо 10 сомонӣ ба фурӯш гузошта шудааст. бо ин вуҷуд масъулини баъзе бозорҳо мегӯянд, нархи мева тағйир наёфтааст. имрӯз тамоми намуди маҳсулотҳои меваҷоте ки дар бозор ворид мешаваду маҳсулотҳои ватанӣ ҳастанд, имрӯз нархшон тағйир наёфтааст. нисбат ба солҳои гузашта ин аз тарафи мутахассисон назоратчиёни бозор ба танзим дароварда мешавад. вале тоҷирон чизи дигар мегӯянд. ман тасдиқ мекунам, аз сардии ҳаво бисёр дарахтҳо осеб дидам, меваи хушрӯй надодам. ба ҳамин ҳисоб нархи наво боло рафт. бисёр хай меваи ҳамин Тоҷикистон ҳозир оварда инҷа фурӯхта истодем. ҳамаш меваи худомона, маҳсулоти Тоҷикистон. афзоиши нархи мева аз ҳама бештар харидоронро нигарон намудааст. дилам намеша ки пурсӣ. барои чӣ? барои он қимата. сева мепурсӣ, ангура мепурсӣ, ҳамаша мепурсӣ. қимата ҳамаша. ба гуфтаи бозоршинос Абдураҳмон Ҳакимзода, дар баробари номусоидии боду ҳаво дигар омилҳое низ ҳаст ки нархи меваро гарон кардаанд. гарон будани нуриҳои минералӣ ва зархимикатҳое ки барои парвариши меваҳо дар хоҷагиҳо зарур аст. хароҷотҳои нақлиётӣ ки 50%-ро ташкил медиҳанд ва он ба нархи маҳсулот замъ карда мешавад. чорум, содирот кардани баъзе намуди меваҳо ба хориҷи кишвар. панҷум, дар бозорҳои кишвар аз ҷониби тоҷирону соҳибкорон баъзан мавридҳо ба таври сунъӣ боло бурдани нархҳо. ва шашум бошад назорати сусти хадамоти зиддинҳисорӣ барои танзими нархҳо дар бозорҳои кишвар. хадамоти зиддинҳисорӣ ва вазорати кишоварзии Тоҷикистон, ду ниҳоде ки ба истеҳсолу парвариш ва танзими нархҳо сару кор доранд, аз шарҳи мавзӯъ худдорӣ намуданд. тамосҳои ба такрори мо ба ин ду ниҳод бенатиҷа монд. вазорати кишоварзии Тоҷикистон дар сомонаи расмии худ хабар додааст ки то ҳол меваҳои ҷамъоваришуда дар кишвар беш аз 430 000 тоннаро ташкил медиҳад.